салом дӯстони азиз, боз мо бо шумоем ва барномаи навбатии панҷаи ҳунар аст чун ҳамешагӣ меҳмони хонадони шумо. имрӯз дар барнома мо тасмим гирифтем бароятон тарзи омода кардани якчанд навъи ниқобро дар шароити хона нишон диҳем. пас биед якҷоя шурӯъ мекунем. барои омода сохтани ниқоб ба мо чунин матоъҳо лозим мешавад. сараввал матоъи дурушти сафедро гирифта бо ана ҳамин шакл мебурем. акнун дар ана ҳамин қисмати канори ширеш молида бо қисмати дуввум насб менамоем. ба тарафи берун мебарорем. тарафи дохилаи онро барои хубтар шудан як маротибаи дигар ширеш мемолем. ҳоло бошад тарафҳои канориашро ширеш намуда онро низ қат менамоем. дӯстони азиз, шумо ин амалҳоро бо риштаи сӯзан ҳам иҷро карда метавонед. ҳоло бошад аз ду тарафаш сурох менамоем. ба мо чунин резинаҳои махсус лозим мешавад. онро ба ана ҳамин шакл дароварда аз дохили сурохӣ берун менамоем. яке аз ниқобҳои мо тайёр шуд. аз ҳамин андоза аммо аз матои дигар истифода намуда ниқоби дуввумро омода месозем. мисли амали печина қисматҳои канориашро ширеш мемолем. ҳоло бошад онҳоро рӯи ҳам гузошта ана ҳамин қисматҳоро ҳам ширеш менамоем. хотиррасон менамоем. шумо метавонед бо мошинаи дарздӯзӣ ҳам ин амалҳоро иҷро намоед. ба тарафи берун мебарорем. ва бо ёрии қалам қисматҳои канориашро хубтар менамоем. ана ҳамин тавр медӯзем. ва резинаро дар матоъ насб менамоем. ниқоби дуввум ҳам омода шуд. мегузарем ба ниқоби дигар. акнун матои дигарро гирифта ана ҳамин тавр қат намуда бо ёрии дарзмолкунак дарзмол менамоем. тарафҳои канориашро ба тарафи дохил қат намуда боз дарзмол мекунем.
барои зебо шудани ниқоб мо ба ана ҳамин шакл қад намуда онро ба тарафи рост мегардонем. дар ана ҳамин қисматҳо резинаро ширеш мемолем. қисматҳои канориро ҳам ширеш мемолем. ва барои мустаҳкам шудан дарзмол менамоем. ба тарафи берун менамоем. ва чунин матоъро дохили он мекунем. ниқоби мо омода шуд. агар шумо хоҳед метавонед қисмати канорияшро ҳам ширеш намоед. бо ҳамин барномаи навбатии панҷаи ҳунар ба анҷом мерасад. фикр мекунам ба шумо ҳам писанд омад ва дар хона чунин ниқобҳоро омода сохта худ ва наздиконатонро эҳтиёт менамоед.